ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистону Россияро дошта бошед, намедонед ки бо кӣ раведу ба роҳат равед ва ба боварӣ равед. Акай Баҳодур қати акай Нуралӣ ҳардуаш дар роҳи сарҳади Қазоқистону Россия хизмати тамоми муҳоҷиронро мекунад ва барои шумо ҳатман кӯмак ҳам мекунад. аз номи канали мо гап занед, мо меҳмони шумо ҳастем. аз канали Ҳамнаво гирифтем номеротуна ва барои шумо таҳфифҳои хуб мекунаду ва барои шумо хизматҳои хуб мерасонад. акай Баҳодур қати акай Нуралӣ дар хизматунай. рақамҳош дар рӯи экранай, ҳатман занг занед, аз номи мо салом расонед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.